Ассалому алейкум дӯстони азиз, разои назарин саломатиё хубай духтарако пеши фаришта омадагием. Нигоҳ кунед, бори новинкаш омадагием. Қакртои фасон имрӯз то охири навора тамошо кунед, боварӣ дорам маъқултон мешава. Нигоҳ кунед чӣ қакртои хушро овардай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9 10 дарвоза 6 магазин, ряди магазинои шишагӣ, магазини Мелик шоп. Ина нигоҳ кунед киртара фасониша. И чанд суман? 220 сомон паплинои новинка духтаро ина расветкоҳоша бинен духчам аҷоибот мана 220 сомони размеро ҳастай. Касоне ки аднатонира наз мебинанд ина киртои аднатони новинкаян. Ино чандан? 220 сомон и моделам. Ҳамаш паплинош оригинал. Ина духтарако 220 сомони кадомеша ки мегирен. Ассалому алейкум апа ва хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти оли лозим намешавад. Ба коча баромада гончи фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. Мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кор ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест, занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. Шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. Ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. Барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетан, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Инаи тигмадорша бинен, шам стилиш фасона. И расветка доранд духтарако. Марамат шумо бо нависен мепартоян сурат интихоб кунед. Расветкаи хушрӯ бисёр доранд. Ана инаи модел новинкаяй қахшучае кирто мана бинен духтарако. Ё чанд суман? 180 сомон беҳад паплинакиш хушрӯ духтаро. Марҳамат иш бо ранги ҷинс метова. Мана хоҳишмандо биёен айпеш бо бинен нигоҳ кунен иша чиқа хушрӯай бо и моделиш. Ишам амхе 180 сомон. Инам 180 сомон духтарако. Марҳамат тигмадор ира бинен фасоншам хушрӯ 180 сомони. Ваёша расветкоша аҳамияти чихе расветкаи хушрӯай. Расветка бисёр дора. Шумо да кадом модели дар курай, кадом расветкаи дар курай нависен сураттон мепартоян ё ки доставкатон мекунанд. Ана ирам пирсидан бисёриё стили оверсайз ази фақат кабутш буда, сиёҳу кабут буд. Ҳозир чанд расветка омадай? Ина диден? 220 фурӯхта будем инора. Ина ҳозир ё 200 сомон шидан духтарако. Беҳад хушрӯи танада фасон места. Марамат хоҳишмандо чандта расветкаи хушрӯ омадай. Марҳамат паплинаки сабукаки хушрӯай размерош ҳамада мешава. Размерои хушрӯ дора. Мана ҳам размери майда ҳам калон. Ина расветкоша биненухи расветкаи беҳтарин омадагиай духтаро. Мана танадам хушрӯай. Як бор нишон тиен. Танадам аҷоиботай духтаро. ҳозир пӯшидагиан нишон метиҳан биненда. Мана иям расветкаи новинкашай. Ина нигоҳ кунед духтарако. Диден? Танада чиха хушрӯ места. Ҳам мисол размери калонда, ҳам размери майдада беҳад хушрӯ места танада. Мана стили турецки. Ана баъд бо инаи тигро омадая. И тигроям хушрӯ бинен. И расветка дора? И бо коричневи шам будай расветкаш ҳастай. Чанд сумай? 220 сомон хушрӯй аст ки айпеш материалш духтаро. Ина бо биёен бинен. Ана ино боша аксия шид 180 сомон. И кирто да хотири касе боша. Мана 180 сомони аксияи паплинои оригинал рафтистай. хоҳишмандо биёен бо айпеш хитон бинен. хоҳен нависенша доставкатон мекунанд. Мана инаи моделоям 180 ёшам 180 сомон. Ана баъд дуостинора бисёр хоҳиш кардаги буданд. Бисёри бисёр пирсида буданд ами дуостинора. Ина духтарако омадагиай. Нархшон чандай? 200 сомон беҳад хушрӯчанд. Да хотиртон боша навормон. Ина нигоҳ кунед. Дастошон хеле дуостинай. Арганза як остинай. Инаш боша клёшай паплинаш. Хулас 200 сомон кардагиам. беҳтарин вариантай беҳад хушрӯай. Мана
ҳамаи ҳамино борои навинкаанд духтарако ҳози боз ҳам бори навинка аст пешаи турецки тозо ҳози бо вайёрам нишон метем ана бад духтарако иёш 150 сомонай материалаш прадояй ҳарирай материалаш ина бинен духтаро аз инам расветка астай иям ҳаму стилай узорош ҳархелай марҳамат биненда ина ҳамаш хушручан 150 сомон нархшам беҳтарин нарх пешниҳод шудестай дер накарда ҳатман омадай пеш бинен духтарако нигоҳ кунен бо иша гулча майдоша бинен чих фасон метова як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 байни 9 байни 9 дарвоза 6 магазини фаришта 150 сомон куртои фасоне ки мисол нархошон қимат буд ҳози 150 сомони ина 250 буд ҳози 150 сомон штагай паплиништа гап нест беҳад сифати хуб дора мана марҳамат бисёр ай паплинижада бо биёен ай пеш бинен ҳамаш навинка ҳамаш борои ҳамисола тарако баъд як аксияи дигар шидагай анамин намуд паплинакои фасон вишивкадор инамин моделиш ҳози 150 аз нархи худаш даям арзон 150 сомон остиниш 3/4 духтарако ина моделиша биненда чандта расветкаи фасон ҳеч намешава материалаш беҳад хушрӯвай марҳамат 150 сомон успед кунен духтаро аз ин метавонен ки дархост кунен доставкатон мекунанд ана баъд бо ҳастай инаи модело ино 250 сомон анаи моделора нигоҳ кунен духтаро 250 сомонӣ ино остинашон аллакай дарозай қадашон дарози хушрӯвай нархошон 250 сомон мана чандта расветка вишивкадор расветкаҳои хушрӯдора ба стилош аҳамиятен беҳад хушрӯвай стилош мана ҳамаи расветкаҳош ҳастай ҳамаи размерош ҳастай успед кунен духтарако нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен ина бинен ранги пуштаги хичон иҷа бозори Корвон ай духтаро тарафи Тилобозор байни 9 дарвоза 6 магазин ряди магазинҳои шишагӣ иёям ами 250 сомониян турецки тоза мана инаи бо дига хелая стилиш иша ба бин нархая 250 сомон раҳмат ина духтарако ҳатман ки омаден аз номи канали мо гап занен бо арзонтар мекунанд мана духтаро 250 сомони туркиёи тоза ана ино 220 сомон мана иношам хушрӯанд духтаро 220 сомонӣ мана моделҳои беҳтарин доранд иям стилиш хушрӯ иям 250 сомонай мана вишивкадори хушрӯча 250 сомон марҳамат хоҳишмандо ҳатман нависенша ё биёен ай пеш бинен борошона инаи бо расветкаш хушрӯ минтолови фисташкови нигоҳ кунен иёям 250 сомониян стилша бинен чиқа хушрӯвай хулас пеши фаришта биёен духтаро кирта бисёри бад омадагиай метавонед тамошо карда интихоб кунед янаи киртае ки хичон пуштагиян ина иям ам 250 сомонай пешакиш тигмакати вишивка дора ина расветкош чӣ размере дар курай ҳозирашта бори навай размерора меёбен ана духтарако инаи вайша бинен хушрӯ навинкоша аҷоибот фасон турецки тоза ози куртаи туркиш чанд намуд омадагай ҳамаша нишон метиҳанд бинен нархошон 300 сомонай барои шумо барои муштариёи магазиншон барои подписчикони канали мо 270 сомонӣ аксия кардагиянд марҳамат бори навинка беҳад бинен танада чӣ хушрӯ места ина ози модел даям нишон метиҳем духтаро биненда аҷоибот 270 сомон мана беҳад хушрӯчанд 4 расветка аз ин моделҳо бисёранд ина гилоша аҳамиятен ҳар хелаяй нархошон 270 сомонӣ ҳамаш мана бинен бо чиқа фасон 270 сомон аз наздик бо биёен паплинша бинен боварӣ дору маъқултон мешава инаи бо хушрӯа гилош ина духтарако 270 сомон гили фасони бад мана аз ин сиёшам будая ин модел турецки тоза яй духтарако марҳамат
بیاین 270 сомонӣ кадомша мегирен. аҳамиятен ҳамаш чантаи гилай бо ҳамаш вай дора расветка дора. мана гилошон хушрӯвай ҳамаш евростил фасони хушрӯ 270 сомонӣ. хоҳишмандон метавонед нависеншона бо сурат мепартоян интихоб кунен. хоҳен биёен ай пеш бинен. доставка доран. ина доставка духтарако дар кор боша нависен доставкатон мекунанд. хоҳен хитон биёен ай пеш бинен. ана ин моделе ки хичон пӯшидагиян диден чихе модели фасон. мана иям амин нархая 4 та расветка дора. ҳамаш оригинал нархшон диден 270 сомон. иш боиқа хушрӯ расветкаш ҷинсиви духтаро марамат бисёриҳо мепурсанд ами стилора. биёин фаришта беҳад куртои хушрӯ овардагиай. мана аҷоиб куртои фасон нархошам нархҳои нағзай барои анами турецкиё 270 сомон тамошобино. ишам бинен чихе куртаи необычни хушрӯ. ишам ам нархая инам 270 сомон. ина бо тигрш омадай духтарако шута мепӯшен ҳичи намешава. мана нигоҳ кунен тигршам танада аҷоиботай ҳичи намешава. шута мепӯшен ба ҳазур духтарако. мана ис вайшам хушрӯ гилшам диден чихе фасонае гилш. мана ира вайшам ҳастай узоршам. ҳамаи ҳамино бори навай духтаро ҳатман пеши фаришта биёен. боварӣ дорум маъқултон мешава. нигоҳ кунен манекенда бо чихе хушрӯай. боварӣ дорум пӯшенам анамихе хушрӯ меистад таноатонда. ина духтарако бор ҳамирӯз омадагиай бори новинкаяй барои шумо ино аллакай аксия кати пешниҳод шудестай. нархи беҳтарин кати.